салом тамошобинони гиромӣ, фуроен хушрӯ. рафтем ака. Мо имрӯз мағоза рафтестем, мағозаи хӯрокам. Берун имрӯз офтобаку, лекин бениҳоят хунук ях. Ҳам хел хунуки. Лабай. Биё дастша тин. Айса. Ана рафтем ака. Ай, берун хунуки ях, тамошобинони гиромӣ, ҳатман либосҳои гарм пӯшед, барои он ки берун ях и хел хунукиҳои Россияда ростикам фасониям карда намешавад. Барои ҳамин хубтараш ки чизои гарм пӯшен, фасония як тараф монда. Мана Нилуфара хушрӯ печондем. Хунук нахӯра гуфта. мағозаи фикс прайс омадем. Инҷа домода мағозаи фикс прайс кушода шудагӣ. Ме дарои моз як чиза мебинем, баъд мерем инҷа сагча бастагӣ. Саги аҷиб. Собачка? Собачкайда хушрӯча. Аллакай чизои соли навӣ омадагӣ. Хонада ҳаст фломастер пиё. چی میخواهی نیلوفر؟ ماما کنی игрушка. Рафтем. Мағозаи фикс прайс ама контейнерош зур нас. Кани конфет. Манҷада бо шаппушак. Мани наскичава нағз. Ман Нилуфарда гирифтам. Мана Нилуфар мишкачебом мошинҷа яхтапиде. Манҷада пояфзол бо наски мардона. Шазамона. Шарф. Манҷада тарелкаҳои зур буде. Ози мекушоем. Рафтем. Ман мехостам мана хел коври гирам, лекин ози дидамшам он қадар маъқул нашуд. Мамани скакалкаҳо низ беҳад майдача. Нилуфар якта чупа-чупса гирифт, баъд хаб кард. Акнун мағозаи Аттак омадем. Мағозаи фикс прайсеқа гаштем. Чизое ки мехостам гирифтам. Дидам он қадар маъқул нашудад. Барои ҳамин омадем. ҳамин мағозаи Ашанда ҳеҷ ман картошкаҳои ҳалол наёфтам. Да бинем чахел картошкаҳои безиб. Капуста гирифтан дар кор. Пиёза бинен чахел аҷоиб. пиёзи нағзам нест. Атакда фақат анам хел сурх, сафед. Тамошобинони гиромӣ, бисёриҳо мегӯянд ки мани кунжуташ май куҷо мегӯям мағозаи Ашан. Мана нархаш дар ҳамин ҷоҳо ҳаст. Ман мехоҳам мака гирифтан, лекин инҷода
бинен чихал мак и мак кати шакарайчи. Тамошобинони гиромӣ, бинен инҷода чанд намуди асал ҳаст. Аҷоиб. Ягонташа гирифта чашидан дар қилат ман дида бахел. Мо фақат ана ҳамин намудаша мегирем зимистонда. ҳатман бояд инаша чашидан дар кор. ҳа хуб, ҳа хуб. ва боз аз ана ҳамин мегирем барои субҳона. Дигар намудаш афсӯски дар ин ҷо нест. Боз дигар намудаш буд ва яш боз хубтар буд, лекин нест. Ма шоди шавинад. Чанд сум? Ой. Қимат ку 400 чанд рубл. Магазини фикс прайс да 50 рубл буда. Но ман аҳамият надодам. Бозичаҳо, онҷо бозича ва тарафаш ҳамаш чизои соли навӣ оварда тархадистан. Манам хеле бозичаҳоям мағозаи фикс прайс да 50 рубл. Рафтем санка мана аллакай буромада, барф нест. Чипсы зачем? Меваги? Фильтр. Тамошобинони гиромӣ, мехоҳам дар охири влог пухту пас кунем аниқтараш ки питса тайёр кунем. Хамири питсаро тайёр кунем. Барои он ки бисёр аз тамошобинон мепурсанд ки шумо ҳамин хамири питсаро чӣ хел мекунед. Ман бо чанд намуд хамир питса кардагӣ ҳастам, бо хамири варақин, бо хамири бедрожа ва бо дрожа. Аз ҳама хамири хуб, аз ҳама чӣ хел болаззат мешудагӣ ин хамири бо дрожа мебошад, яъне хамири расидагӣ. Ва ҳозир ман мехоҳам ба шумо ҳамин чӣ хел барои питса хамирро тайёр мекунам ба шумо нишон диҳам. Хуб, дар ин ҷо ман аллакай каме дрожа андохтам, об кардам аллакай, каме дигар намак мепошем. Ва боз ман як қошиқи дигар равған меандозам, яъне маргарин меандозам. Равғани оддӣ ҳам мешавад. Ва дар ин ҷо 300 мл шир ва об мебошад. Шумо метавонед ҳамин хел об ёки ҳамин хел шир андозед. Дар ин ҷо ман ҳам шир ва ҳам об андохтагӣ ҳастам. Меандозем. Ва акнун ордро низ меандозем. Дар ин ҷо 300 грамм орд мебошад. Да. Хамир. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел хамирро тайёр мекунем. Хамир бояд ки мулоим шавад. Чӣ қадаре ки хамир мулоим шавад агар, ҳамон қадар питсаи шумо хубтару нағзтар мешавад хамираш. Акнун хамирро мемонем ки хамири мо каме дам гирад. Это долго. Мы были бабочка. Мы не понимаем. Бабочка были ну показ. Это каюка. Мы тут палку. Бабочки. Количество на бабочек. На полетит. Кто бабочка? Я уже рядом. Вот как это будет. Такая вот Таня, я тут пока. Мам. Тут тоже
тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел хамири мо аллакай тайёр шудак, яъне хамири мо расидак ва акнун ҳозир хамирро ду тақсим мекунему, питсаро тайёр мекунем.